Ҳамада салом, дӯстон, Муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо. Эй сози хуби саломатиё, коро, аввало, зиндагиё. Ва имрӯз барномаи хабарҳои оқи падар аст, ки Дига чӣ ҳол дорӣ? Ҳа! Як нуқта гӯям, агар шуур аст. Мана қабда ҷа ченгали фоз монда буданд. Хабарҳои оки падарски. Лайк мондана фаромӯш нака. Оғоз мекунем барномаро бо парвоз авиа арзон, зиёрати хонаи Аллоҳ, 13 500 сомон аз Тоҷикистон, барои он хотире ки акция рафтестай. Рейс моҳи феврал, рӯзи 14-ум, акция давом мекунад то рӯзи 1-ум. Се вақт хӯрок, меҳмонхона, сафар ба шаҳри Тоиф, зиёрати Маккаву Мадина. Роҳбаладони тоҷик танҳотон намемонад. 5 литр оби Замзам, ҷойнамозу китоби Қуръон, ҳамаи тӯҳфа. Рақамҳо рӯи экрантон, шитобу дер намон. Бисёре бародаро дар бораи ҳамин номи рубрика гап мезананд, ки бародар, хабарҳои оқи падарст, ки хуб нест, ай номша алиш мекардем. Номша мо алиш кардем, дӯсто, пеш аз ин хабарҳои падалатский буд. Лекин гап дар оне меравад, ки хабарҳои оқи падарст, ки гуфта, ин намуд ном ба ма дахолат надорад, ба ма тааллуқ надорад, ба ҳодисае тааллуқ дорад, ки мо дар бораш гап мезанем. Барои мисол, ман ҳодисаи якума гап мезанам, шумо фикр кунед ва худтон бинависед, ки ҳамин намуд хабара чӣ хеле хабар ном бимонем. На, худтон пешниҳод кунед, ман дигар номаш мемонам. Гӯш кунед аввал, баъд бинависед, тарҷума мекунам. Биёед, ҳоло бармегардем ба саргузашти Зак Шови хурд, ки ҳафтаи гузашта пачақ карда хурдагӣ будаш питон. Қайд карда накор, питони хонагӣ. Ин ҳолате ҳастае, ки ҳар як волидайне, ки дар хонашон мори шашметра доранд, метарсанд, ва ин ҳодисае ҳастае, ки пешгирӣ кардаш намешавад. Чӣ саргузашти худшонро нақл мекунад Рич ва Лиза Шоу, волидайни Зак. Раҳмат шумода, ки имрӯз омаден. Мефаҳмам, ки барои шумо хеле ҳам душвора, лекин бо вуҷуди ин наметонистен шумо ба мо нақл кунен ҳодисаеро, ки рӯзи марги Зак рух дод. Бале, медонем, душвора, лекин хай, шумо нақл кунен, мода муҳим барнома. Мо ҳуҷраҳоро ранг кардем, ба хотире ки ҳуҷраи Зак ва ҳуҷраи мор рангҳои гуногун дошта бошанд. Ман ба як муддати кӯтоҳ баргаштам ва надидам, ки чӣ гуна Зак бозӣ дорад, нашнавидам ва баромадам ба оҷа ва дидам. Бале, чунин ҳиссиёта ман тасаввур карда метавонам. Бале, ман наметавонистам фикр кунам, ки питон чунин корро метавонад кунад. Чӣ шумо фикр намекунед, ки метавонад танҳо дар хонаи рух бута, ки мори 300 килоа дорад? Мо ҳаракат мекардем, ки барои Зак волидайни бомасъулият бошем, бехатарӣ ӯро ҳифз кунем. Мо ӯро бо ҳабз танҳо намефиристодем. Агар ки ягон касе аз мо ӯро нигоҳубин намекард, мо ё ин ки питон. Ман то ҳоло фикр мекунам, ки ӯро тафтиш кардан дар кор буд, пеш аз оне ки ба мағоза мерам ё ин ки ба кино. Не, не, ту ира наметонистӣ пешакӣ фаҳмӣ, ин гуноҳи ту нест. Ҳа, мо аввал ҳаракат кардем, ки маҷоро маҳкам кунем, дари дарун ва беруна, ва мо мехостем, ки моро ба берун роҳ натиҳем, бар он хотире ки як чанд моҳ пеш саг мо нахӯрда буд. Шумо наметонистед ира бидонед. Ҳодиса ҳамин қадар бовар накарданияе, ки ман то ҳол худум дидаистам, гӯш кардаистам, дар шумо тарҷумаш кардаистам, лекин то ҳол боварим намеояд, ки и ба мисли, намедонам, ягон пранкай чие, не ки дар барнома охи. Ва агар ки пранкам бошад, чунин пранкам дар кор неста, ку ба як кӯдак гуфтаистанд. Яъне ки ман намедонам, то кадом андозаи ҳодиса асли воқеият дорад, лекин агар воқеият боша, чӣ гунае ки мо мебинем дар новости, хеле ҳам даҳшатае. Акнун савол дар шумо: агар ки чунин барномаро хабарҳои охи падарске ки намонем, чӣ монам шавад? Хабарҳои меҳрубонӣ? Як нуқта гӯям, агар шуур аст. Мана қабда ҷа ченгали фоз монда буданд. Хабарҳои оки падарски. Аз оне ки придираться мекунен дар ҳар як номи барномаву як чиз дига, қадр кунен онеро, ки дар умум ҳамин хел канал вуҷуд дорад ва шумо тамошо мекунед, ки дар давоми як ҳафта ҳафт намуди барномаҳои гуногун мешавад. Просто қадрш кунед, лайк амонед, тамошо кунед. Барномаи ярӯзаш маъқул нест, айта дигар рӯзша тамошо кун. Ва ҳамчунин шахсое, ки ягон мушкилӣ дошта бошанд бо Ютуб, бо ягон чи дига, барномаҳои ман дар Тикток ҳам мебаред, бародаро. Тикток дар якум комментария ссылкаш ҳаст. Ва ҳамчунин агар одамоеда, ки VPN лозим боша, сарукор доштагиам бо дигар VPN-ое, ки Дар як чӣ кор мекунад, дар дигараш кор намекунад, дар як сайт кор мекунад, дар дигараш кор намекунад. VPN-ро ба шумо тавсия метиҳем, ки як VPN дар ҳама сайт ва дар ҳама техника кор мекунад. Ссылкаш тавассути телеграм канали май дар якум комментария мегзарен. Телеграм канал, дар ҳамонҷо инструксия барои скачать ва установка кардан шай. Агар лозимтон ки боша, установкаш мекунед, тамошо мекунед. Давом метиҳем барномаро. Мана қабда ҷа ченгали фоз монда буданд. ترسی که میخدم نیستای. خبرهای اوکی پدرسکی. به نظر شما خانوما زیباترن یا آقایون؟ مسلما آقایون. به به، چه اعتماد به نفسی! دلیلی هم برای اثبات این حرفتون دارین؟ بله، یه دقیقه حوصله بفرمایید. کو. بفرمایید. شما صورت بگو. نه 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 نه، قطعش کن، قطع. Албатта. Мана қабда ҷа ченгали фоз монда буданд. ترسی که میخدم نیستای. خبرهای اوکی پدرسکی. Чӣ гап шид? Мумкин ки аз хотири тез рух додан мумкин нафаҳмида боша баъзе бародаро. Як бор дига тамошо мекунем, нигоҳ кунед. ای بچم، ای با خدا میرم. فهمیدی. خدمت میکشم. ترسی که میخدم نیستای. Э, лангулие! Мана қабда ҷа ченгали фоз монда буданд. ترسی که میخدم نیستای. خبرهای اوکی پدرسکی. Сумаш бикам, 28 сумаш додам. Мегум, кадоми гирифта бошен, ҳам бой додам. Хай, аму аму суми хидма битенам, надоданам. Ҳанӯз тана шава хиёл. Пули ҳалол меҳнат кардам буд. Пул ҳалол кор мекунӣ, мардум наметӣ. Не, охи, амура гирифтан надоданам. Ай хидм бидо. Эшам ами хонаи нура медрой, гӯшабта бикаш, бугӯ ба ҳазор пуштам дига ами қимора тоба кардам. Майли, банг як папруз, ним папруз. Худо майли. Ҳамин хел модар дига метонед дарёфт кунед. Мегам, ҳазоромо тоба ки буго, ки қиморро бас кардам, ака майли, и бангаш мега як папрус, ним папрус, хай майли. Э, брати ҷон, дига чунин модарат наметонӣ дарёфт карда. Ами дар румаш бикушам, ами фақат ами ки ма ами авруҳо, ами худовандане, аму нигаҳ мекунад. Чанд бор гӯш кашидаму тавба кардам, дар ами арзати амиҷон тавба кардам. Меомадам, давлати бача раис тағйир кие ки тавбам дод, зафарча тавбам дод дар пеши амо ами. То ҳатто зафарча тавба шуда. Тавба кардам, яъне дига аҳ набурдам. Ман фақат ами на вақтам хуша ки санда чор тангаҳай, ай гапу гуп пан мемонам, бой метум, мерам, шав дига хоб намебарад, тақсари да дига ои чумон мерава, мерава. Мегум, дар руми хилмон бурум, иқа касали безеб ма дар ёр шида. Накардӣ. Иқа касали безеб, яъне ки бозӣ кардан дар қимор шад, фикр мекунед шумо ки дар назар дора. Гӯш кунед ки касали безеб чиша мега. Дига накард. Касали безеби ро ёрам шида, ки фақат бой метум, бачи азобо шаст кадаги кор мекунем. Яъне ки бозиданша касали безеб намеҳисоба, маҳз бой доданша касали безеб меҳисоба. Ана ира мегӯянд касал, ки касал вуҷуд доштанша қабул надорӣ. Мана қабда ҷа ченгали фоз монда буданд. ترسی که میخدم نیستای. خبرهای اوکی پدرسکی. Як се чор сол мешавад, ки ҳамин тоҷико ҳушёр шуда, аз ин пеш ҳушёр набуд. Лекин, бародаро, чӣ гунае ки шунавиден, як се чор сол шуд, мега, тоҷико ҳушёр шудан, пеш ҳушёр набуданд ва афғонҳоро яъне ки боло кардааст дар иҷа. Хоб, гӯш мекунем, дар иҷа як чизи хеле ҳам зур рух метаҳад, нигоҳ кунем. Дурӯғ намегам, буро оғои та пурсон ку. Як афғон, як тоҷик, як узбек аз худо ризқ талбест. Хуб мутаваҷҷӣ бошед, дар ватани мо шумо афғон зиёд аст. Афғон нагӯ ки бихоҳ ризқта, афғон тарафи осмон сай ки худой да матара ки як чафли гуфт, ризқи хидма худам пайдо мекунам. Сай ки коригар мардум аст. Узбек гуфт ки ту ризқта бихоҳ, узбек гуфт: худоя, аз Бадахшон то мазори Маймона қатаған дар дасти узбек, замини анвориш ҳанӯзам ду миха дар даст чиз ки коргар аст. Тоҷик гуфт ки ту бихоҳ, тоҷик субҳ ки чой хӯрд, омад дар мачи шиш шиш шиш, худоя, чӣ кунам? Гуфт. Пешин 12 بجه شد پس رفت چایش خورد. تا با چایش خورد آمد با آمد شش Не чой. با Хоб, بیگه شد муҳим моменташ ҳоло оғоз мешавад, тамошо кунед. خدا چی کنم که با خس رفت. چقدر چی کنم در تاجیکی چی نست. Агар дурӯғ бугӯӣ бигем, яъне ки гап дар бораи оне буд, ки тоҷик нав ба ақл шида гуфтен, аввал ба ақл набуд ва афғона боло монден. Хуб, мутаваҷҷеҳ бошен, чӣ гунае ки хитон гуфтен. چی کنم در تاجیکی چی نویس. اگر دروغ میگم بگین. ها؟ اولا که تیمینه. گفتو با و تیمینه. خدا پر پلا. ها؟ اولا که گفتو و خدا پر پلا. Яъне ки тасдиқ шид, дар ҳаминҷа атрофиёт кӣ буданд, мавзӯере ки гуфтӣ нашнидан. Хулоса, худ кунед. Агар ки ба гуфти шумо тоҷик мардум нав бедор шида боша, шумо ҳоло ҳам бедор нестед. اگر دروغ میگم بگین. ها؟ اولا که گفتو و خدا پر پلا. Чунки мавзӯе ки ту гуфтеси нашнавида, канорот будагӣ. Мана қабида ҷа ченгали поз монда буданд. Турсӣ ки майхидам нестай. Хабарҳои оки падарски. Ба даст овардани дили ёр ба узвҳои ҳайвонот, махсусан узви гург, умед мебанданд. Ин боварии шаҳрвандон боиси он гаштааст, ки шаҳрванд Муродов Хусрав, соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, фурӯши узви гургро василаи ба даст овардани маблағ қарор додааст. Номурда ҳангоми ба фурӯш гузоштани узвҳои гург аз ҷониби кормандони раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дастгир карда шуд. Аз Истарафшан аз як рафиқам маҳбали гургро ба миқдори 3500 сомонӣ харидорӣ карда оварда, дар Душанбе 4000 сомонӣ фурӯхтам. Нисбаташ маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда, мавриди санҷиш қарор дорад. Мада ҷолиб нестай кори ин одам, яъне ки ин одам бизнес кардесай, сеюним харидай, фурӯхтай, дар болош пул монда. Лекин мада ҷолибай ҳамун одамое, ки ҳамина харидан. Шумо киен, ба куҷотон фикр мекунед, дар ҳоле ки ту ба чӣ гург мега, маҳбали гург, ба фикрам, ки ту худат ба маҳбалат фикр мекунӣ, ҳа? Э бача, соли 2025-ай, 2025, искусственный интеллект ними дунёро управлять кардестай, а шумо бошен, як пӯсти як ҷои ифлос як ҳайвона мебарен ва фикр мекунед, ки тавассути ҳамун дили духтар ё ин ки наоборот духтар дили марда ба даст меорем. Дили якдигарро ба даст овардан рафтори хуб кун ва пеш аз рафтори хуб кардан ба намуди зоҳирит ба ҳамун шахс маъқул набошӣ, ягон чиз тара кӯмак намекунад. Ина марҳамат, мада бисанҷед, ҳазорта бира чизи гирга биги, бибар, чӣ коре мекунӣ, бикӯ. Марҳамат, ина вызов шумода дал ба мегӯянд, ки хабарҳои оқи падараст, ки ох майра чӣ хеле хабар бугум, бародаро, чӣ хеле хабар, хабарҳои меҳрубонаст, ки мы можем сейчас говорить на фарси? بله، می توانیم به فارسی صحبت کنیم. بفرمایید. Ту чӣ фикр дорӣ дар бораи оне, ки баъзе аз одамҳо барои дили маъшуқро ба даст овардан аз маҳбали гург истифода мекунанд? Оё ту дар бораи чунин чизҳо медонӣ? به نظر می رسد که شما درباره استفاده مهبل گرگ یا چی چیز مانند به آن برای به دست آوردن نظارت روی دل میپرسید. متاسفانه چنین عملها اساساً به افسانه ها، اعتقادهای قدیمی یا باورها اساس یافتند و دلیل علمی ندارند. اگر من درست نفهمیده باشم، میتوانید بیشتر توضیح دهید تا من بهتر کمک کنم. این موضوع خیلی جالب است. Бале, бале, мавзӯи хеле ҷолиб аст, ки ман ба наздикӣ дидам чунин хабарро, ки мардро дастгир карданд, чун ӯ бо фурӯши чунин чизҳо машғул будааст. Ба ман хеле ҳам ҷолиб аст, ки дар чунин сол, дар соли 2025, мардум чӣ гуна метавонанд бо чунин афсонаҳо бовар кунанд. این خیلی جالب است که در زمان معاصر با تمامی پیشرفت‌های علمی و فهمش هنوز هم آدمان به چنین افسانه‌ها یا اعتقادهای قدیمی باور میکنند. سبب‌های این باورها میتوانند گوناگون باشند. ان ترس و نامعین Вақте ки одамон дар ҳолатҳои душвор ё стресс қарор мегиранд, онҳо ба қувваҳои ғайритабиӣ афсонавор меоранд, то тасаллӣ ё роҳ ҳал пайдо кунанд. Норост маълум аст, дар баъзе ҳамҳои кам аст, дастрасӣ ба маълумоти кам аст ва ин метавонад боиси боқӣ мондани чунин эътиқодҳо шавад. Фарҳанг ва суннатҳо. Баъзе афсонаҳо ва эътиқодҳо аз насл ба насл мегузаранд ва як қисми фарҳанги маҳалла мешаванд. Бошад, одамон онҳоро эҳтиром мекунанд ва амал мекунанд. Таъсири афсонаҳо ва ҳикояҳо. Ҳикояҳои мардумӣ ва афсонаҳо аксар вақт қудрати бузурге доранд, то одамонро водор кунанд, ки ба чизҳое бовар кунанд, ки аз доираи маърифати онҳо берун аст. Ту чӣ фикр дорӣ? Чаро чунин эътиқодҳо ҳанӯз ҳам вуҷуд доранд, гарчанде ки мо дар асри технология ва илм зиндагӣ мекунем? Чунки одамон динозавр нестанд, ки бимиранд. Беақл, яъне ки беақл мардум динозавр нестае, ки бимира. Беақл ҳамеша буд ва ҳамеша мемонад, гарчанде ки дунё чӣ қадар тағйирам ки наёбад. Ҳоло ҳам дар ҳамин барномаи ман метавонанд, ки дар комментария бо бинависанд, ки э бародар, ин чиз дуруст аст. Яъне ки беақл ҳамеша буд, ҳаст ва ҳамеша мемонад. Ҳарфи ҷолибе зад. Ин дуруст аст, ки ҷаҳони мо бо пешрафтҳои зиёде тағйир меёбад, вале ақли инсон ҳамеша бо суръати ин тағйирот рушд мекунад. Одамони беақл ё беҳтар бигӯем, онҳое ки намехоҳанд ё наметавонанд дарс гиранд, ҳамеша дар ҷомеа боқӣ мемонанд. Ба назар мерасад, ки баъзеҳо аз дониш ва пешрафт канора мегиранд, чун ба онҳо барои Саломат бошед. тағйир кардани ақоиди Хаб, ки гумша трам як соат дига бо ту. Сунъӣ, ақли сунъӣ имрӯз метавонад, ки фикр куна. Алгоритм мондагия, дар асоси кор мекунад, лекин метавонад, ки худаш фикр куна, як чира ба як чи муқоиса куна, лекин одам Мана қабда ҷа ченгали поз монда буданд. Турсӣ ки майхидам нестай. Хабарҳои оки падарски. Ина, марҳаматиша бинин. بسم الله الرحمن الرحیم. من یه واقعیت رو میخواستم به همه مردم ایران بگم که عصای حضرت موسی دست منه و خودم هم حضرت موسی هستم. پشت سرم هشتا دونه ستاره دارم که الان کلاه گذاشتم دیده نشه. پشت کمرم ماه و خورشیده و اینکه این عصا تبدیل به مار میشه. غیر از اینکه تبدیل به مار میشه، تبدیل به حیوانات دیگه ای هم میشه. و اینکه الان این عصا رو گذاشتم برای فروش، قیمتش هم 12 میلیارد تومنه و ازتون خواهش میکنم که برای خرید این عصا هر چه زودتر اقدام بکنید، چون واقعا مشتری خیلی زیاده. Бале, хеле зиёде, хеле хеле зиёде. Ин падаласки нест, чи ай дига? Мана қабда ҷа ченгали поз монда буданд. Турсӣ ки майхидам нестай. Хабарҳои оки падарски. Дар кишварҳои Аврупо як чизе, ки ба ман маъқул нестай, и тарбияи кӯдакоан аз ҳадди бад зиёд озодай. Яъне ки ман зидди озодӣ нестам, ман тарафдори озодиам, лекин ҳар як чиз бояд як роҳи контрол дошта боша. Аз ҳадди бад ба дараҷаи озодае, ки кӯдак метавона, ҳақ дорад, ки гӯш накуна. Мағозада мебинӣ, дар роҳ мебинӣ, дар ягон транспорт мебинӣ, дар куҷое ки боша, вақте нигоҳ мекунӣ, кӯдак хати модараш ё ки хати падараш рафтаистай мағоза, ҳамчун ба назар мерасад, ки ҳамаш наоборотае, яъне ки кӯдак волидайн наю, волидайн фарзанди ин кӯдакай. Ҳамин гуна ба назар мерасанд. Аз ин даҳшатноктараш метавонад, ки дар оилаҳои мо ҳам рух бита. Ҳамаи аз хотири чӣ мешавад? Аз хотири тарбия. Мисол мегирем, дар ин давлатҳо дар мактаб, дар садик мегӯянд, ки шумо ҳуқуқтон баландай, шуморо наметавонанд, ки волидайн маҷбур кунад ба ягон кор. Агар коре ки шумо нахоҳед, мегӯем, ки не. Акнун дар чунин ҳолат барои мо ин даҳшатнок ба назар мерасад, ки набояд фарзанд чунин дошта бошад. Лекин вақте ки мо ин гуна видеоро тамошо кунем, чӣ? Мегӯм, бисёри ай мо Ин чӣ гунае ки маълум мешава, момашон латукуб карда истанд ва камера кардагӣ. Мумкине, ки модари ин кӯдакҳо бошад. Хай, дар инҷа гап мезанам ба мисли ҳамаи афсонаҳои пешинаворе, ки рӯзе ҳамон хел пир мешавӣ, фарсуда мешавӣ ва там, иншоаллоҳ, фарзандои худат ай и кампир даъватат мекунанд. Як рӯз таам пир мешавӣ, мақсад фарзанд дидам, тиртира мезанад туда-суда. Гап дар бораи ин нестай. Асоси мушкилӣ ин нест. Асоси мушкилӣ инаияй. Нигоҳ кунед шумо. Чунин кӯдакҳо аз чӣ сар мешава чунин рафторшон? Барои ра фаҳмидан видеои баъдиро нигоҳ мекунем, баъдан ман фикрҳои хума гап мезанам. О, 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 агибая бугоме, очама бугоме, чочая бугоме, апая бугоме, мома бугоме, чоча. Падараш навор гирифтестай, ба мисли пешинашам модарашон навор гирифтанд, хандидестай ва ҳамира дар интернет паҳн кардагиай. Ин ҷои ханда нест. Чӣ гунае ки кӯдакҳои пешина тамошо кардем, момашон латукӯб карда иста буданд, ба чунин кӯдак мубаддал мегарданд. Ва ҳамаира кӣ мекунад? Ба хотири чӣ ино ҳамин гуна мешаванд? Барои чӣ хотир ман гапҳои пешинаро афсона гуфтам? Ба хотири оне ки агар ки и кӯдак чунин боша, значит ки дар гузаштаи и одам ягон кас не тарбия. Тарбия бас кунен. Агар ки кӯдактон бетарбия шид, гунаҳгор кунен ки а дар оянда ягон кас ба мисли меяд ку, агар ки ту ҳамхелӣ кардӣ, пага наберат турам ҳамхелӣ мекунад. Ана ака, значит ки кӯдаки ман агар хелӣ боша, значит ки дар гузашта ягон пушти ма ягон гуноҳ карда. Эй, афсунаҳоро як тараф мон, кӯдака тарбия бите, аз рӯзи аввалаш тарбияш бите. Мағзи кӯдак ба мисли як флешкартаи холие, чизе ки дохил кардӣ, ҳамура намоиш метиҳад. Тамом, тамом. Мана қабида ҷа ченгали поз монда буданд. Турсӣ ки майхидам нестай. Хабарҳои оки падарски. Фикри ҳақиқаи худтонро дар комментария бинависем, бародаро, барои бештар барномаҳое ки, бале, барномаи мо охириш камтар ба маънотар шидан рафтан гирифт якчанд суханҳо, лекин бозам барномаҳои ба маъное ки тамрини мағзи сар мешавад, чизҳои мантиқӣ, чизҳои зеҳнӣ, чизҳое ки дар ҳаёти шумо дар коре, агар ки бихоҳед, барои чунин барномаҳо ман отдельный канал дорум, ки дар Ютуб чунин барномаҳо намешавад. Бале, ин канал пардохти абонентӣ дора ҳар моҳа барои ворид шудан, тамошо кардан, лекин арзандае. Одаме ки чунин каналро тамошо кардагӣ боша, ҳеҷ вақт ба чунин мушкилиҳо рӯпарӯ намешавад ё ин ки сабабгори чунин мушкилиҳои бемаънӣ, ба мисли олоти гирга фурӯхтан ё ин ки чунин фарзанд ба дунё овардан, ё ин ки тамоман мушкилоти ҷомеае ки ҳастай, аз онҳо метавонад ки худша пешгирӣ кунад. Ссылкаи вип канали ма, бародаро, дар якум комментария закрепить шудага. Дар рӯи экрани шумо видеоҳои нави охир тамошо карданашро фаромӯш накунед ва ссылкаҳои лозимаам дар рӯи экранатон, ба мисли дастрасӣ ба курс ва обуна шудан дар канал. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.